авфи даврони коронавирус дар Русия барои коргарони хориҷӣ ки чанд бор тамдид карда шуд ба поён мерасад. Дар сомонаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар Москва хабар дода шудааст ки оғоз аз 1 сентябри соли 2021 давраи амали фармони президенти Русия таҳти номери 364 дар бораи чораҳои муваққатӣ оид ба ҳалли вазъи ҳуқуқи шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони ба шаҳрвандӣ дар Федератсияи Русия дар давраи рафъи оқибатҳои паҳншавии сирояти нави коронавирус қатъ карда мешавад. Аз оғози пандемия пас аз бастани бо суръати сарҳадҳо садҳо ҳазор хориҷиён дар саросари кишвар дар ҳолати хеле душвор қарор доштанд. Аз сабаби карантин ва бекор кардани парвозҳо онҳо ба хона баргашта натавонистанд ва дар акси ҳол наметавонистанд дар Русия бимонанд, чун муҳлати ҳуҷҷатҳои будубошашон мегузашт. Дар чунин ҳолат ҳукумат ба истиқболи онҳо рафт ва президенти Русия Владимир Путин дар бораи тамдиди будубоши муҳоҷирон фармон имзо кард, ки бар асоси он аз 15 марти соли 2020 муҳоҷирон ба таври худкор раводид иҷозати зисти муваққатӣ, иҷозати зист ва корти муҳоҷиратиро тамдид кардаанд. Онҳо барои патент пардохт намекарданд ва санади сабти макони будубошро тамдид намекарданд. Ба истиснои нақзи бевоситаи қонун ин давра ба охир мерасад ва аз 1 октябр мо тавре зиндагӣ мекунем ки пеш аз пандемия зиндагӣ мекардем, яъне ҳама бояд ҳамаи ҳуҷҷатҳоро дошта бошад, мегӯяд роҳбари Федератсияи муҳоҷирони Русия Вадим Коженов. Вай таъкид мекунад ки шаҳрвандони бидуни патенти меҳнатӣ муваззафанд то 30 сентябр Русияро тарк кунанд ва ҳадди ақал 90 рӯз дар кишвари худ бимонанд. Дар акси ҳол онҳо хориҷ карда мешаванд.